салому алайкум дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки ҳар як кадоми шумо сеҳат саломат ҳастед. эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони азиз, касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Фархор, дукомнатаа квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. Квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Фархор, заправкаи боло, уртабуз пушти беморхона. 7 сотиқ замин, 3 дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 83 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак, фақат гузарондан дар кор. ҳуҷҷат дорад 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. хона айни ҳол коробка мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, маҳаллаи гулбута. 2 сотиқ замин, 4 дар хона. баня дар дохили хона мебошад. кухни, ҳоҷатхона дар берун мебошад. дорои подвали 3 ба 9 мебошад. об свет доимӣ ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ. хона ремонти нави замонавӣ дорад. дар наздикии хона масҷид, мактаб, бозорча, магазин, маршрутка, таксӣ ҳамеша ҳастак. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. дар рақамҳои Россия будагӣ WhatsApp ҳастак. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар райони Фархор, колхоз хол давлат, уртабуз. 9 сотиқ замин, 4 дар хона. об свет ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомон. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. салому алайкум бародари аҳли ислом. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, ҷиҳаи чаманзор, номи пешинаш гурхӯрда. иним тарафи забори чиндагиаи хонара симин блок барои пешан тайёра. тарафи пешаш серада чиндагиай задан набор мебинед. ай дайра овардаги нашланд 250 метр то дери хонаро ов меои дайро насос мезани мебиё. ин симин блокҳо давоми забор. ин дарахтои мевадиҳанда 25-30 мевадиҳанда дорад. дарахтош мебандад гулкадян. ин ҳоҷатхона 6 метр кандагиай, дош бетон гирифтагӣ, ҷа санг дорад. 2000 дона хишти пухтай. хумаи санга 2000 дона хишти пухтай. ин дарахто гулкада, ин хум. инаи подвали хона. дарози подвал 6 метр, паҳмиш 340. ин инҷа форточка дора, инҷа розетка, выключатели розеткаош ҳастай. подвалаш кухняй. ай термос дребаня, подвал овардаги ои гарм хунук. инҷа люка лестница мерези, бурай дери коридор хамида буромадан. ин тарафи меҳмонхонаш забор балмаштагай. меҳмонхонаш дар ҳаминҷа бо плюс 40 имча сментай. 40 имча смен дорам хона. 2000 дона хишти пухта, 20 дона шуфур, смен блокҳо барои давомаш бо қум, санг. ҳамаш ҳамин нархта дадирем хона бихе дода мешавад. трезош ҳамаш задагай.
дар трезои наружу ҳама часпондагӣ. Потом 14 дару дакори тамом. Шкатур фасад даруни берун шкатуркадаги стяжка кардаги биключатли розетка часпондагӣ. Не автомат, не калидор шуд. Дарози калидор 6 метр, паҳмиш 340. Не хонаш дарозиш 5 метр, паҳмиш 275. Аз 20 ҳамаш аст. Шкатур стяжка кардагӣ. Остановка метавонем. Ине дигари хонаш. Дарози 4 метр, паҳмиш 3. Шифро дар ҳаминҷа пистон шифр. Не ҷалюка барои киша буромадан торш ғавс андова кардагӣ. Ини баняй. Дар баняй инҷа дар ҷои унивайлинг дора сантехники электрик шамаш кардагӣ монтаж. Унивайлингиш ин охирҷои овозиш, ин ҳоҷатхонаш, ов ҳамаш чӣ кардагӣ. Ҳама системаш торӣ кардагӣ. Калидор люк меша барои подвал хамидан. Инаи сеюм хонаш. Иш дарозиш 320 ба 275. Заборш маҳкама, ини блокуша пешта мечини маҳкам меша. Семент, қум, санг ёрад, пиша бетон мерези. Амилав то улова меқияд бетонша мерези, материалаш тайёра. Бетонша мерези, қум, санг, сементша маш аст. Кирпичам аст.